ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи ашкидор. Бардруи азиз, мо ҳам Али шид. Имрӯз 10 майи соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 123 сомонӣ. Бардруи азиз, апашко дига созен тинҷен. Раҳмат мегум барои дастгиритон. Омаден, хуш омаден. Я дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо бижиқен. Бардруи азиз, дар имрӯза видео ана хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯширо барои шуморо нархошона гап мезанем. Фақат шумо то охири видеора ёнбош кунед. чои кабута дар пештон бигирен. Ва бардруи азиз, форатон ки ай ҳами канали ма мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, дар канал подписатсия кунед, ки мисол ма видеои нав кардам, телефони шумода мерава. Мерем аку суста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бод дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будаи. шумоам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. ана ки бардруи азиз, мегзарем ба якум хонаи фурӯшии имрӯза. дар ин видео хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ астай. як бор дига даётон биёрам. Бардруи азиз, марҳамат гӯш кунед. як бародар хонаи ана фурӯшӣ дар марои кад гуфт акай Саудотеҷе ҳамин хонаро я рекламаи соз ки ана просмотро ва чақчақҳои хеле дига гуфтум гап нест. бардруи азиз, марҳамат гӯш кунед, маълумоти хонаро гап мезанам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, пеши Мошинбозор, деҳаи Ҳаёти Нав да будай. 2 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. чӣ хеле гуфтем бардруи азиз, 2 сотиқ замин, 4 дар хона, кайлдор подвал дора. хонаҳоро бардруи азиз ба ғишти пухта вардоштагианд. чӣ хеле ки мисол мебинен, ремонтш мега пад абой тайёрай. овсвеч ҳастай, ҳуҷҷат мега ҳастай, ҳуҷҷатошам будай, овсвечам будай. цуни азиз, бания ҳоҷатхона, кухни дора. гирди хона 4 тарафш маҳкам кардагӣ, транспорт, мактаб, балниса, магазин, мошинбозор наздикай. бардруи азиз, мақсад ки ҳамин назди Мошинбозор дада, деҳаи Ҳаёти Нав да. бардруи азизам, нархи хонара 350 000 сомонӣ мега. 350 000 сомонӣ. рақамҳои поёнгиш бардруи азиз ватсап ҳам дора. касе мисол хона харен, марҳамат занг бизанен. чӣ хеле гуфтен, хона дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши Мошинбозор да. ҳамаи маълумотша дар рӯи экран нависем. цуни азиз, занг бизанем, бигӯен ки номерураи канали Саудотеҷе бачаи ашкидор гирифтам, барои шуморо барои нархиш бо арзон мекуна. нархи зур айне ки салому алайкум дӯстам. ин DVD ма науш иш пулт чай. ин DVD иш пулти телевизора. ин телевизор худаш ҳамин комплект ҳамаамра 800 сомдан мефурӯшам шумо. ҳамин телевизора худаш 1200 сом хаridам. баъза маза ҳама чӣ дорад адрунша. хоҳед ави кадагӣ проверка ха ба дили пир бигӣ. форат ки видеои Саудотеҷе та дабрава подписатсия кунем. поёна кнопкаи подписатсия ҳамро бижиқае ки мисол ма видеои нав кардам, телефони шумода мерава.
бардруи азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри бохтар пешина қурғонтепа ана ургуд маҳалла пеши мактаби сегуфтагиай як сотиқ заминай дар хона кардагӣ хонаҳо ремонт дора овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%ай ошхона бания ҳоҷатхонарам дора гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ бардруи азиз нархи хонара 250 000 сомонӣ мега 250 000 сомонӣ як сотиқ дар хона чӣ хеле гуфтем дар шаҳри бохтар ургуд маҳалла дабдайсуни азиз ана номрои телефонош кор мекунад дар ин рақамҳо ватсапам доштаи ҳами бародар бардруи азиз барои маълумоти бештар дар ҳами рақамҳо занг бизанен хонаи арзона аз шаҳри бохтар бихарен. бардруи азиз апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ як дона лайки бепла биҷихен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен агар ягон кас мошин хона квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар ватсапш равон кунен мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. дӯстони азиз дар ин видео квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастед то охири видеоро тамошо кунед бардруи азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Дангара деҳаи Очовар ана бардруи азиз 8 сотиқ замин 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ соҳиби хона маълумот додааст ки 3 солае ки хидм зиндагӣ кардесам бисёр арзон намешава овсует мактаб балниса проблема нест мега Дангара парки нав Очовар дабдайсуни азиз нархи хона 200 000 сомонӣ 200 000 сомонӣ чӣ хеле ки гуфтем хона дар ноҳияи Дангара ана пеши парки нав дабдай марҳамат дӯстони азиз харидорои аниқ занг бизанен барои сумаш бо арзон мекуна камтар арзон мекуна. бардруи азиз квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода якум микрорайон як хонага дар 2 метраш қарор дорад 37 квадрат доми новостройка квартира бардруи азиз ремонти нав кардагӣ доми новостройка соҳиби квартира маълумот додааст ки ана срочна дар якум микрорайон як хонага 2 метраш 37 квадрат доми нав бардруи азиз евра ремонт кардагӣ ана кухни гарнитур дора мисол ана кондитсионер доштаи қолин доштаи чӣ хеле ки десен ана ҳамаш бардруи азиз ҳастай термос мисол ҳама шароитош ҳаст бидро зиндагӣ ки мега документош ҳам 100% будай хай мисол барои маълумоти бештар бо занг мезанен ҳами соҳибхонара бардруи азиз нархи квартира 242 000 сомонӣ марҳамат занг бизанен. бардруи азиз барои чақчақҳои мо як дона лайки бепала биҷихен касе меҳмонен подписатсия кунен дӯстони азиз квартираи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ пешина Ленинский район кӯчаи ҷавонон як хонага квартира дар 5 метраш қарор дорад 45 квадратай хонаҳо бардруи азиз ремонт кардагӣ чӣ хеле десен соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест фақат нависагие ки срочна як комната дар 5 метраш қарор дорад 45 квадрат дар ноҳияи Рӯдакӣ чӣ хеле гуфтем бардруи азиз нархи квартирара 240 000 сомонӣ мега 240 000 сомонӣ бардруи азиз касе харидори аниқен числаи видеоро нигоҳ кунен барвақттар боша метавонен ки занг бизанен. бардруи азиз апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ як дона лайки бепла биҷихен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен агар ягон кас мошин хона квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар ватсапш равон кунен мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бисёр бардруи Россия Тоҷикистон футабдан ки ягон квартираи арзон аз шаҳри Бохтар монен марҳамат бардруи азиз гӯш кунен квартираи фурӯшии қарор дорад дар шаҳри Бохтар пешина Қурғонтепа кӯчаи Кривой гуфтагиай як хонага квартира дар 4 метраш қарор дорад 33 квадрат доми новостройка квартира ремонти нав кардагиай соҳиби квартира маълумот додааст ки як хонага дар Кривой назди литсеи туркӣ бардруи азиз нархи квартира 280 000 сомонӣ будай
280 000 сомонӣ. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо харидорои аниқ занг бизанед. ай ҳамат хоҳиш мекунам бардӯи азиз числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша баъд занг бизанед. бардӯи азиз квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи ЖД вокзал. Духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. Домои пешина квартира бардӯи азиз нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана хона дар 2 этаж қарор дорад. Канечкаи 55, маршруткаи 48 бардӯи азиз мисол мерафтай. ЖД вокзал д қарор дорафтаги ҳамин тарафда. бардӯи азиз нархи квартира 280 000 сомонӣ мегӯяд. 280 000 сомонӣ. бардӯи азиз марҳамат касе харидорен, мақсад касе ки шаҳри Душанбе квартира харен, метавонен ки дар ҳамин рақамҳо харидорои аниқ занг бизанен. хайрам хеле бачаёча пашкоҳои бад навори хонаҳои фурӯшӣ, навори квартираҳои фурӯшӣ. мақсад аст ки ҷое ки хона ва квартираҳои арзонмонрӯӣ кардан ҳаракат кардем, барои шуморо якта ва якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хай нархҳои соз буд. бардӯи азиз барои пешравии мо ҳам як дона яке бепала биҷиқен ва бардӯи азиз бисёро тамошо мекунен, подписатсия намекунен. бисёр вақт комментариёро мехонам, мегӯянд ки якай савдутиҷи даг ҷои наметавӣ, мисол дер видео мекунӣ. бардӯи азиз мисол ҳамо одамо мисол ҳамин гапа мезананд, бисёраш подписатсия кардагӣ нестанд, ба мисол видеои ман дер мерава ҳам вода. барои бардӯи азиз мисол ҳар як видеомда ман мегӯм ки ҳамин подписатсияра ҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонед, ки мисол ман видеои нав кардам дар ютуб мондам видеора шумода уведавление мерава. мо бардӯи азиз ҳамин як рӯз пас видеои нав мемонем. барои он подписатсия кунед, ай наворҳои мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ бохабар шавед. бардӯи азиз то видеоҳои оянда худованд нигаҳбонтон боша. лайк, комментарияро аётон наброрен. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.